21 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ба ноҳияи Тоҷикобод ташриф оварданд. дар фурудгоҳи муваққатии сокинони ноҳия сарвари давлатро ки ба хотири шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум ва ифтитоҳи якчанд иншооти муҳим ба ин ноҳияи дурдасти мамлакат сафари корӣ анҷом доданд, гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. нахуст пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳраки Тоҷикободи ноҳияи Тоҷикобод ба фаъолияти маркази хизматрасонии Тоҷикобод оғози расмӣ бахшиданд. иншоот дар масоҳати 4500 метри мураббаъ сохта шуда аз 3 ошёна иборат мебошад. дар ошёнаи якуми он талабхона бо 150 ҷойи нишаст, маркази ҳунарҳои мардумӣ ва дар ошёнаи дуюм меҳмонхона барои қабули 40 нафар ҷой дода шудааст. дар ошёнаи сеюми бино бошад маҷлисгоҳ таъсис дода шудааст ки дар он шароити хуби баргузор намудани мулоқоту вохӯриҳо муҳайё мебошад. дар дохили иншоот аз ҷониби ҳунармандони ноҳия намунаи ҳунарҳои мардумӣ аз қабили кандакорӣ, кулолгарӣ, гулдузӣ, бофандагию ресандагӣ ва дигар дастранҷи хешро ба намоиш гузоштанд. ташкили намоишгоҳи васеъи ҳунарҳои мардумӣ бозгӯи он аст ки дар ноҳияи Тоҷикобод ҷиҳати ҳифз ва тарғибу ташвиқи ҳунарҳои қадимаи миллати тоҷик таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад ва омӯзиши он ба насли оянда дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шудааст. маркази хизматрасониро оилаи идиёфҳо ба хотири сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ ва дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бунёд намуданд. дар ин марказ 10 нафар сокинони маҳаллӣ ки аз курсҳои омӯзишӣ гузаштанд ба ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. намои берунаи бино бо тарҳ ва усули меъмории миллӣ оро ёфтааст ки зебоии маркази ноҳияро таъмин менамояд. дар атрофи иншоот дарахтони сояафкану гулҳои мавсимӣ шинонида шудааст ва тамоми роҳравҳои он пурра сафолатпӯш мебошад. мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани чунин маркази муосири хизматрасонӣ дар татбиқ ва амалишавии барномаҳои давлатӣ оид ба рушди соҳаи сайёҳӣ мусоидат менамояд ва дар таъмини сокинон бо ҷои кори доимӣ замина мегузорад. пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода ба соҳибкорон ҷиҳати саҳм гузоштан дар ободии диёр миннатдорӣ баён намуданд.